امروز 19 январ است و студияи марказии радио Озодӣ назаре меандозем ба хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. салом. Сархати мавзӯи барнома. Ки рафту ки омад. вазири молия ва раиси хадамоти гумруки Тоҷикистон иваз шуданд. ҳолдонҳо мегӯянд рӯйхати таъиноту барканориҳо ниҳоӣ нашудааст. Қазоқистон ва Ӯзбекистон ба тафтиши сӯхтори маргбори мусофирбари ҳомили муҳоҷирон оғоз карданд. Ин фоҷиа ҷони беш аз 50 нафарро рабуд. нигоҳе ба корнома ва бурду бохти яксола. аз раёсати ҷумҳурии Доналд Трамп президенти Амрико 12 моҳ гузашт. беҳтар аст Кореяи Шимолӣ дигар ба Амрико таҳдид накунад. ба оташу хашме дучор меоянд ки ҷаҳон ҳеҷ гоҳ надидааст. пас аз ҷаласаи ҳукуматии 18 январ имрӯз таъинот ва барканориҳо дар сохторҳои давлатии Тоҷикистон шурӯъ шуд. дар ҷаласаи солонаи дирӯз Эмомалии Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, аз иҷро нашудани нақшаи гумрук ва андоз интиқод карда, чанде аз мақомдорон ва ҷумла вазири молия барои камбуд дар фаъолияташон сарзаниш шуданд. 19 январ баъзе аз раҳбарони курсиҳояшонро аз даст доданд. тафсилот аз Мирзонабии Холиқзод. بر اساس چند فرمان رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان در نیمه اول امروز چند نفر از مسئولان اداره ها و وزارتخانه تاجیکستان از وظیفه‌هاشون برکنار شدند و نفرهای دیگر به جای اینها منصوب شدند. از جمله عبدالفتاح غایب رئیس خدمات گمرک تاجیکستان از وظیفه‌اش برکنار شد و به جای او معاون اولی او خورشید کریمزاده منصوب شد. و همچنین بر اساس فرمان دیگری رئیس جمهوری تاجیکستان عبدالسلام قربانیان از وظیفه وزیر مالی کشور برکنار شد و به جای او سردار ریاست سرمایه گذاری فیض الدین قهاروف به جای او منصوب شد. بر اساس فرمان دیگری رئیس جمهوری تاجیکستان فرخ همرعلیف رئیس نوی کمیته سرمایه گذاری و اداره اموال دولتی تعیین شد. فرخ همرعلیف طی یک سال اخیر رئیس پلات حساب تاجیکستان بود و تجربه کار در مقام رئیس کمیته سرمایه گذاری را هم دارد. این دیگرگونی ها طوری که مقامات تاجیکستان میگویند حالا همچنان ادامه دارد، ولی حاصل اصلی این تغییرات جلسه دیروز بسیج حکومت تاجیکستان بود که تحت ریاست پرزیدنت امامعلی رحمانوف صورت گرفت و طوری که شام گذشته شبکه‌های تلویزیون تاجیکستان از این جلسه گزارش می‌دادند پرزیدنت تاجیکستان در نسبت این مقامات ها شدیداً اظهار ناراضگی می‌کرد و به آنها مهلت میداد که در مدت‌های معین باید وضع خود را اصلاح کنند که از جریان این تغییرات کادری ما شما را بینندگان عزیز حتما در جریان خواهیم گذاشت. رو می‌ریم با موضوع دیگر. президенти Тоҷикистон дар робита бо марги 52 шаҳрванди Ӯзбекистон ба президент Шавкат Мирзиёев изҳори таsalliят кард. субҳи 18 январ автобуси ҳомили муҳоҷирон ки ба Русия барои кор мерафтанд дар қаламрави Қазоқистон сӯхт. Эмомалии Раҳмон дар барқияи худ навишт ки ин хабарро бо андӯҳи амиқ қабул кардааст. ӯ таsalлияти мардум ва ҳукумати Тоҷикистонро ба наздикони қурбониҳо расонд. дар фоҷиаи дирӯза танҳо 5 нафар ҷон ба саломат бурданд. мақомоти Оқтепа имрӯз хабар доданд ки ҷасади ҳалокшудаҳо ба ин шаҳр интиқол ёфт ва ташхиси судиву тиббӣ ҳанӯз идома дорад. табибон мегӯянд шиносоии шахсияти қурбониён ба далели сахт сӯхтани ҷасадҳо мушкил аст. Хиромон Бахозода ҷузъиёти нави сӯхторро дар даст дорад. вазорати ҳолатҳои изтирории Ӯзбекистон гуфтааст ки як ҳавопайморо бо ходимони наҷот ва дастаи табибон ба Қазоқистон мефиристад то дар таҳқиқи сӯхтори автобуси мусофиркаш ва муолиҷаи 5 шахси наҷот ёфта дар ин ҳодиса саҳм гиранд. рӯзи панҷшанбе дар сӯхтори автобуси озими Русия 52 нафар шаҳрвандони Ӯзбекистон ба ҳалокат расида, танҳо 5 нафар, 2 муҳоҷири ӯзбак ва 3 шаҳрванди Қазоқистон бо ҷароҳатҳои мухталиф ба бемористон интиқол ёфтанд. ҳодиса дар ҳудуди деҳаи Калибои вилояти Оқтепаи Қазоқистон дар шоҳроҳи Шимкент Самара ба вуқӯъ пайваст. сухангӯи вазорати ҳолатҳои изтирории Қазоқистон Руслан Имонқулов гуфт ки сӯхтор дар натиҷаи тамоси барқӣ дар дохили автобус ба амал омад. аввалин 5 нафар тавонистанд автобусро тарк кунанд, вале бо сабаби баста будани роҳи буронрафт аз дохили автобус дигарҳо ҳама мусофирон дар дохил дармонда ба ҳалокат расиданд. муовини вазири умури дохилии Қазоқистон Ерлан Турғунбоев гуфт ки ба эҳтимоли ғолиб ин як ҳодисаи нохуш аст. вай аз нақли 5 муҳоҷири захмӣ илова кард ки нахуст дар дохили салони автобус сӯхтор ба амал омад. дуди ғализе паҳн шуд ва бисёриҳо дар ҳамин лаҳзаҳо заҳролуд шуданд. вақте автобус манъ шуду яке аз дарҳоро боз карданд, вуруди мавҷи оксиген боиси аланга гирифтани дохили автобус шуд.
аз баски дар дохили салон бору багоҷи зиёди мусофирон қарор дошт, мусофирон сари вақт аз дохил ба берун баромадан натавонистанд. автобус аз ду ошёна иборат буд ва мусофирон дар ошёнаи ду ва багоҷи онҳо дар ошёнаи аввал ҷой гирифта буд. аз баски бору багоҷ оташ гирифт, алангаи калонӣ паҳн шуд, гуфт муовини вазири умури дохилии Қазоқистон. табибоне ки бо муолиҷаи маҷрӯҳон машғул мебошанд мегӯянд, ҳолати равонии онҳо хеле сангин аст, вале ба ҳаёташон дигар чизе таҳдид намекунад. соли гузашта бар асари бархурди автобуси муҳоҷирони кории аксаран ӯзбекистонӣ бо қатори роҳи оҳан дар вилояти Москав 17 кас фавтида, даҳҳо нафари дигар ҷароҳат бардошта буд. солона то 2 миллион шаҳрванди Ӯзбекистон дар ҷустуҷӯи кор ба Русия мераванд. муҳоҷирон ба ваҷҳи умум тавассути ҳавопаймо ба Русия мерасанд, вале онҳое ки шароити вазнинтари молӣ доранд ба воситаи роҳи оҳан ва ё автобус озими ин кишварӣ дур мешаванд. гузоришҳои ҷаҳониро идома медиҳем. дар арафаи яксолагии маросими савгандёткунии президенти амрико Доналд Трамп ки 20 январ сурат гирифта буд, коршиносону хабаргузориҳо бурду бохти ӯро дар ин як соли гузашта ба ёд оварданд. дар ин бора Тоҳири Сафар гузориш дорад. дональд Трамп ҳангоми адои савганд ба ҳайси раиси ҷумҳури 45-уми амрико ба ҷон эълон кард, бо дидгоҳи нав сиёсати хориҷиашро пеш мебарад. аз имрӯз ба баъд амрико дар мадди аввал хоҳад буд. дональд Трамп зуд аз қавл ба амал гузашт. амрикоро аз аҳдномаи тағйири иқлим ва як созишномаи тиҷоратӣ муҳим бо кишварҳои уқёнусия хориҷ кард. аммо дар аввалин мулоқот бо Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия дар нишасти кишварҳои гурӯҳи 20 дар Ҳамбург лаҳни оштиҷӯёна дошт. мо мунтазири дидани чизҳои мусбати зиёде ҳастем ки дар Русия, Амрико ва ҳар ҷои дигар сурат мегиранд. умедворам тавре шумо гуфтед мулоқоти мо самарҳои мусбат медиҳад. дональд Трамп таҳримот ба зидди Русияро нигоҳ дошт ки соли 2014 барои ишғоли нимҷазираи Крим эъмол шуд. ҳукуматаш ҳамчунин иҷоза дод ки Амрико ба Украина аслиҳа фурӯшад. дар як соли ҳукуматдории Трамп чанд тафтиш дар бораи дахолати Русия дар интихоботи раёсати ҷумҳурии Амрико идома кард. русҳо дар интихоботи соли 2016 дахолат карданд, барқастона ва бисёр моҳирона. Трамп Ҷеймс Коми мудири FBI-ро моҳи май барканор кард, вале баъдан Роберт Мюллер раиси комиссияи махсусе шуд ки дахолати эҳтимолии Русияро таҳқиқ мекунад. ягон ҳамдастии байни маъракаи тарғиботии Трамп ва русҳо ва Трампу русҳо набуд. як чолиши дигари сиёсати хориҷӣ Кореяи Шимолӣ шуд. баъди силсилаи озмоишҳои мушакӣ ва қавитарин абзори атомӣ танишҳо авҷ гирифтанд. байни Дональд Трамп ва Ким Йонг Ун, раҳбари Кореяи Шимолӣ, ҷанҷоли лафзӣ бархост. Трамп ӯро дар Твиттер мардакчаи мушак ба даст номид. беҳтар аст Кореяи Шимолӣ дигар ба Амрико таҳдид накунад. ба оташу хашме дучор меоянд ки ҷаҳон ҳеҷ гоҳ надидааст. дар давоми ин сол ҳамчунон баҳси барномаи ҳастаии Эрон, пойтахти Исроил эълон шудани Байтулмуқаддас ва дигар масоил аз тарафи Дональд Трамп матраҳ шуданд. тафсилоти он дар сомонаи мо cw.ozodi.org нашр шудааст ва шумо метавонед бихонеду тамошо кунед. бармегардем ба Тоҷикистон. гирифторӣ ба вируси норасоии масонияти бадан ва ё ВИЧ дар 20 соли ахир дар Тоҷикистон зиндагии садҳо хонаводаро талх кард. ҷуфтҳои зиёде дар ин муддат бадбахт шуданд. ҳар нафари сеюми онҳо занонанд ки аксаран нохудогоҳ аз шавҳарони муҳоҷир ё нашаманди худ олуда гардиданд. вале онҳое низ кам нестанд ки мегӯянд бо СПИД зиндагӣ идома дорад ва оилаҳои нав бунёд мекунанд. соли 2009 ба ин вирус гирифтор шудам. аз бахти вируси норасоии масунияти бадан чанд соли пеш аз шавҳараш ба нозанин гузашт. баъди марги ӯ умед ба зиндагиаш намонд. аз рӯзи издивоҷи дуборааш ҳоло зиёда аз як сол мегузарад. ба назари ӯ нозанини ҳоло аз он зани мардумгурезу наумед фарқ мекунад. гоҳ рӯзе мешинем ҳамдигар қати суҳбат мекунем, мегӯем чӣ хеле вай буд, аммо рӯзи никоҳмон чӣ хеле шид. ва хушҳолӣ ба ёд меоред? мега ҳолиам мегам вай мекунем, мегӯм нема бовар накардам. нозанин яке аз мушовирони созмони занони мубтало ба вируси норасоии масунияти бадан аст ва шавҳараш ҳам аз мизоҷони ӯ буд.
ҷавон мехост бо зане мисли худаш гирифтор оиладор шавад. нозанин ҳам барои пайдо кардани арӯс ба ӯ кӯмак мекард, бехабар аз он ки домод худи ӯро таги чашм кардааст. ман ҷиддӣ фикр намекардам, барое ки вақте ки омад гуфт ки ман дина гуфта будам ки либосои сафеди арӯсӣ қатӣ биё, аммо либосои корӣ қатӣ. фарқияти байни сину соли ҳардумон буд, барои ҳамин ман қабул намекардам ки мисол ҷавонтараи айману ман ба ҳар ҳол тайёр набудам. ман чӣ бугум боварӣ надоштам ки ман дуюм бор метавонам оила барпо кардан. ҳоло нозанини 40 сола худро зани хушбахт медонад. шабакаи тоҷикистонии занони мубтало ба вируси норасоии масунияти бадан имрӯз ба 700 нафари мубтало ба ин вирус кӯмак мерасонад. ба қавли онҳо издивоҷи афроди олуда ба ин вирус дар тоҷикистон афзудааст. бо рӯзе ки якдигар номерои онҳоро ба якдигар метиҳем, онҳо тариқи телефонӣ ва дигар суҳбат карда якдигарро пайдо мекунанд, яъне боварӣ пайдо мекунанд, якдигарро меомӯзанд, баъд оила барпо мекунанд. шавҳар дида будани зан дар ин муҳит шонси издивоҷи ӯ бо ҷавони ҳанӯз хонадор нашударо кам намекунад. аксари хостгорҳои мард ҷавонони муҳоҷир, собиқнашъаманд ё маҳбусонеанд ки ягон бор оиладор нашудаанд. вале занони олудабавич бо вуҷуди синни ҷавонӣ зиндагии оиладориро пушти сар кардаанд ва маҳз аз шавҳарони собиқ сироят ёфтаву баъдан ба далели фавт ё ҷудо шудан танҳо мондаанд. мавзӯи занони осебпазиро идома медиҳем. як зани тоҷикӣ барои собиқ маҳбусон 2 соли пеш коргоҳи хурди дузандагиро таъсис дода буд, тавонист фаъолияташро васеътар кунад. атмия азимова ки худ тибқи қонуни афв аз зиндон раҳо шудааст, ҳамакнун чандин занони доғи судӣ доштаро бо нон таъмин мекунад. атмия мегӯяд аз ин тариқ ҳамтақдирони ӯ ба зиндагии маъмулӣ тезтар бармегарданд. шодмони ятим бо тафсилоти мавзӯъ. зебо миркаломова 4 моҳ боз дар ин коргоҳи дузандагӣ кор мекунад. ӯро моҳи августи соли 2017 додгоҳи хуҷанд дар пайи ҷанҷолу занозанӣ бо дугонаҳояш барои 2 сол ба ҳабс дар зиндони дорои низоми сукунат маҳкум кард. мебоист вай дар зиндон ба корҳои маҷбурии ислоҳӣ ҷалб мешуд, вале бо талоши соҳибкорзане ки худ собиқ зиндонӣ буд, тавонист дар озодӣ ҷои кор пайдо кунад. ман инҷо омдам, аман метарсидам корба гифтам, кор кисим зандакош нақс. муносиботошон нақс. зебо ҳар моҳ ҳудуди 500 сомонӣ дастбуз мегирад ва 20% онро ба хазинаи давлат месупорад. ҳамкоронаш моҳона то 1500 сомонӣ маош мегиранд. дар коргоҳе ки барои занони зиндонӣ шуда ва танҳо 2 сол қабл бо 10,000 сомонӣ қарзи бебозгашти давлат таъсис ёфт, ҳоло 20 зан аз ҷумла 4 зани шартан маҳбус шуда ё дар низоми сукунат дар манзил кор мекунанд. атмия азимова собиқ маҳбус ин коргоҳи худро аввал дар манзили худ барои чанд зан ба роҳ монда буд. баъди тақрибан 1 сол онро аз утоқи танг ба ин бинои фарох кӯч дод. коргарҳояш ҳам 1 баробар зиёд шуданд. ҳамин орзуҳомо худованд расон моя ҳамин соли 2017 2008 саршавиш ба масалан мо ва ҳозир аз беморхонаи вилоятӣ, аз раёсати агентии вилоятӣ суғд қисми ҳарбӣ заказ кардан. ба ин занону духтарон мушаррафанисо неъматова дузандагӣ меомӯзад. ин зани 69 соларо дар доираҳои дузандагӣ ҳамчун зардузи касбӣ мешиносанд. ин зан ҳам барои қатли як ҷавон ба 26 сол маҳкум ба зиндон шуда буд. ӯро баъди 8 сол бо татбиқи қонуни авф ба зиндони дорои низоми сукунат гузаронданд. хонашон мерам, лекин ҳар ҳафта як бор рафта онҷо аз қайд гузашта имзо монда мебиём. онҳое ки доғи судӣ доранд барояшон пайдо кардани ҷойи кор мушкил аст. онҳо мегӯянд муносибати ҷомеа бо чунин занҳо яксон нест. бисёр раҳбарони корхонаву муассисаҳо аз қабули онҳо ба кор рӯй метобанд. аз худаш аз як тараф онҳо аз ҳаёт шикастага, аз дуюм тараф вақте ки ба озодӣ мебуранд то як ҳисоби худошонро ёфтана чӣ қадар азобо мешавад, чӣ қадар мушкилиҳо мешавад. атмия аз ин чанд матолиби муҳиме буд ки то ин лаҳза дар ихтиёр доштем. хабаргузориши бештар дар сомонаи озодӣ.org ва саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дастрас кунед. ташаккур барои ҳамроҳӣ ва худо нигаҳдори шумо.